یک نشاندهنده برابر میباشد به 75 سومون. 5 میشود روم چی را در نظر داریم؟ 5 یعنی 5 ماه پس در نظر داشته باشین. بله میشود. بعدی 10 سپتامبر الکی کسی که در 4 списка نامش بود. سلام тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. информатсияи нав ба маълумоти шумо мерасонем. дар видео лайк гузорен, бо диққат тамошо кунед. ширкати шифофармо ҳиҷомаи ройгонро дар шаҳри Москва барои шумо пешниҳод мекунад. инчунин доруҳои гиёҳӣ барои простатит, доруҳо барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар ва риш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан. боварӣ надоред, худи ҳозир дар рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. шифофармо дар хизмати шумо. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба парлумон пешниҳод кардааст ки барои рафтан ба назди фолбин ва ҷодугарҳо ва истифода аз кори онҳо ҷазо таъин карда шавад, яъне тағйирот ба қонун мешавад. бар асоси ин санад ба кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон банди нав бо номи истифодабарӣ аз хизматрасонии сеҳрдон, ҷодугар ва фолбин илова карда мешавад. чӣ намуд ҷазо пешбинӣ шудагиай одамое ки ба ин гуна корҳо машғул мешаванд гӯш кунед. дар сурати қабул шудани ин тағйирот аз сӯи парлумон онҳое ки ба назди саҳрдор, ҷодугар ва фолбин мераванд аз 5 то 10 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ҷарима карда мешаванд. яъне ки дар кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ҳар касе ки ба ин корҳо машғул мешид ҷазо таъин шудагӣ буд ва аз ин ҷо пас ҳар касе ки ба назди ин гуна нафарҳо меравад нисбати инҳорам аз 5 то 10 нишондиҳанда ҷарима таъин мекунанд. як нишондиҳанда баробар мебошад ба 75 сомон. мақомоти ҷумҳурии Тоҷикистон борҳо ба сокинон ҳушдор дод ки аз рафтан ба назди фолбин ва ҷодугарҳо худдорӣ намоянд ва дар ин лиҳоз мақомот тасмим гирифт ки ба кодекси ҳуқуқвайронкунии ҷумҳурии Тоҷикистон тағйирот ва иловаҳо ворид кунанд то нисбати ин гуна нафарҳо ҷазо пешбинӣ шавад. касое ки мехоҳед границаи Қазоқистон сафар кунед, ширкати боваринок шуморо мегира ба даста граница мегзара, номерош мебуроя занг заден, аз номи ма гап занед, бо арзон мекунанд. алек нависонда дурӯғ мега ки намешава ба праваи тоҷикӣ кор карда. ҳама кор кардастанд, таксиронӣ иҷозат додагиянд. акай Сорбон илтимос вақте ки намедонӣ маълумоти дурӯғ натед. мардума мақсадам дар Россия ҳастам, дар Нижний Новгород. ҳама таксӣ кор кардастанд, ҳеҷ кам манъ кардагӣ нестед праваи тоҷикиро. эҳтиёт кунед ки ягон рӯз ба ҳамин праваи тоҷикӣ мехапанд, рост депорт мешавед. дар ягон ҷо ба праваи тоҷикӣ кор кардан иҷозат нестед. мумкин ти худат хуб намедонӣ қонуну қоидаро, бароям камкам бихонем чизора то як чиза бидонем, риоя кунем баъдан. як нафари дигар нависонда салом, ман гости омадам, 5 мешава равам, худо хоҳад омада метавонам пешакӣ раҳмат. гости омада бошен, 5 мешава равам чӣ ра дар назар дорем? 5 яъне 5 моҳ пас дар назар дошта бошен. не, мигратсиони картаи гости қатӣ то 3 моҳа муҳлат дорем ки бестем. як нафари дигар нависонда агар дар оила 2 писар бошад, хизмати алтернативӣ мумкин кардан. бале, хизмати алтернативӣ мумкин ҳастай. бо тариқи номнавис кардан ва тайёр кардани ҳуҷҷатҳо 1 моҳ хизмат мекунем. иванов нависонда салому алайкум акай Сорбон, як чӣ пурсам, мо бо ҳамроҳии кӯдакон омадем ба Душанбе. 3 моҳ меша кӯдакон гражданини падаршанд. фақат ман надорам, документом соз буданд. номи ман дар рӯйхати сиёҳ буд, намедонам рафтан мешида бошад. пеш аз 10 сентябр агар рафтанӣ бошен, бале мешавад. баъди 10 сентябр аллакай касе ки дар 4 списка номаш буд дигар наметавонад вориди Россия бошавад. як нафари дигар нависондае ки ассалому алайкум, сози хубӣ акаҷон, ман мехостам фаҳмам ки ман метавонам ба шаҳри Россия Санкт Петербург рафта, барое ки ягон документ надоштам, 4 спискада будам, 2 феврал баромадам. ҳозир мо гуфтем ки то 10 сентябр агар ки бирен, бале метавонед рафта. ба хотире ки то 10 иҷозат додагиянд, бе документҳо документдор шаванд, мақсад ягон проблемашон намекунанд. як нафари дигар нависонда ман дар Московский област будам. як тоҷик духтарашам мебарад, намегирандш мактабда. бале, намегиранд ба чӣ хотир? ба хотире ки агар аз имтиҳон нагзаранд, вақти мактаб даромадан имтиҳони донистани забони русӣ месупоранд. як нафари дигар нависонда салом акай Сорбон, ман 1 моҳ меша дар Тоҷикистон ҳастам. документ Россиям хуб буд, патент регистратсия доштам,
метонам ба Россия рафтам. бале метонем. вақте ки документҳо садфоиза вероятности ба Россия дар омадани шуморам зиёд мебошад. юсуф нависонда беҳтарин кор басай кӯдакҳоро қатъи занакҳо дига набиёрем, будагӣ дуроишон кунем, дига дар хонаҳошон дар омаданашон намемонанд. аз ин ҷабҳа хичнама хеле мешавад ки дигар фарзандонам мисол ба Россия бесабаб бурда наметавонанд. сабаб чӣ шида метавонад барои фарзанд дар Россия бурдан? ё ки таҳсил мекунад, ё ки мақсад дигар барои ягон табобат меравад. дигар оҳиста оҳиста бесабаб намемонанд ки ворид шаванд. фахриддин нависонда салом, баъди 10 сентябр бедокумент бошӣ чӣ мешавад? баъзе одамо гирехта мегарданд. бедокумент бошӣ агар баъди 10 сентябр рейд сар мешавад, баъд депорт кардан сар мешавад, аяла депорт мекунад. як нафари дигар нависонда салом акаи Соробон, меган ростай ҳамара дар Россия депортатсия мекунанд. ҳамара депортатсия намекунанд. ҳами 10 сентябр ки мегзараву документ надоштагӣ ё документ ки кардагӣ набошанд, анам бора баъд депорт кунишон сар мешавад. ба ҳамин хотир муҳлат дорем бирен айпай документотон бошен то ки проблемаи зиёдтитон нашавад. барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.